салом шунавандагони азиз, охирин тафсилоти тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. Соат дар Москва 18 нашри навбатии барномаи иттилоъоти хабарҳои рӯз. хабарҳоро аз тоҷикистон шурӯъ мекунем. имрӯз 21 июл президенти ҷумҳурияи тоҷикистон, раиси шӯрои амнияти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои амнияти ҷумҳурияи тоҷикистонро баргузор намуд. дар ҷаласа аъзои доимӣ ва аъзои шӯрои амният, раиси суди олӣ, роҳбарони сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ ширкат доштанд. дар ҳафтаи ҷаласа вазъи кунунӣ дар сарҳади давлатии ҷумҳурияи тоҷикистон ва ҷумҳурияи исломии Афғонистон дар қисмати ҷанубии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон баррасӣ шуд. бо назардошти вазъи афзояндаи сиёсии минтақа, президенти кишвар ба аъзои шӯрои амният, роҳбарони сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар дастур дод, ки барои таъмини амният дар минтақа бо сарҳади Тоҷикистону Афғонистон чораҳои мушаххас андешанд. дастур дода шуд, ки қудрати сарҳадӣ барои ҳифзи сарҳади давлатӣ мустаҳкам карда шавад. роҳбари давлат инчунин дастур дод, ки ба пешгирии қонуншиканиҳо дар сарҳади давлатӣ, аз ҷумла пешгирии ҷинояткории фаромилӣ, терроризм, экстремизм ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва таҳкими нерӯи сарҳадӣ диққати махсус дода шавад. хабар медиҳад хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурияи тоҷикистон. аз аврупо тайёраи ширкати ватании Somon Air ҳамватанонро бармегардонад. хабаре чунин як парвози чартере дар сомонаи расмии сафорати ҷумҳурияи тоҷикистон дар олмон нашр шудааст. масири хати парвози мазкур Франкфурт Душанбе муайян гардидааст. ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони тоҷикистон, ки дар ҳудуди олмон ва дигар кишварҳои аврупоӣ қарор доранду тасмим ба тоҷикистон баргаштанро доранд, расонида мешавад, ки 28 июли соли 2020 соати 12:30 ба вақти олмон парвози чартерӣ тавассути хатсайри Франкфурт Душанбе сурат мегирад. омадааст дар хабари сафорати ҷумҳурияи тоҷикистон дар ҷумҳурии федеративии олмон. қайд карда мешавад, ки фурӯши чиптаҳо бевосита аз ҷониби ширкати Somon Air мувофиқи рӯйхати тасдиқшуда фурӯхта мешавад. барои сабти ном аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки бо сафорати тоҷикистон дар олмон ё дигар намояндагиҳои дипломатии кишвар дар иттиҳодияи аврупо тамос гиранд. ҳамчунин аз мусофирон хоҳиш карда мешавад, ки худро то ҳадди аққали 3 соат пеш аз парвоз дар фурудгоҳи Франкфурт ҳозир кунонанд. охирин таҳаввулоти ин соатаи тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. Комитаи тафтишоти Федератсияи Русия оид ба вилояти Амур бо гумонӣ содир кардани ҷиноят мутобиқи қисми 2 моддаи 212 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия иштирок дар тазоҳуроти оммавӣ 11 нафар иштирокчиёни фаъолро боздошт кард, ки онҳо 13 июли соли 2020 дар қаламрави майдони сохтмонии маҷмаи гази Амур дар шаҳри Свободный даст ба тазоҳурот заданд. дар доираи парвандаи ҷиноӣ гурӯҳи тафтишотӣ бинои харобшудаи пудратчӣ ва нуқтаҳои савдои чакана дар бахши манзилии маҷмаъро тафтиш кард. ҳуҷҷатҳои ба ҳисобгирӣ санҷидашуда намояндагони корфармо дар бораи тартиби ҳисоб кардан ва пардохти музди меҳнати кормандони корхона, фароҳам овардани шароити муносиби кор ва истироҳат, татбиқи кафолатҳои иҷтимоӣ барои кормандон ба муфаттишон ҳуҷҷатҳои лозимиро пешниҳод намуданд. дар рафти санҷиш далелҳои сари вақт пардохт накардани музди меҳнат ба кормандон муайян карда нашуданд. сабаби сарзадани низоъ байни шаҳрвандони ҷумҳурии Ӯзбекистон, кормандони ташкилоти пудратчӣ ва раҳбарияти он ихтилофи назар буд, ки асоси он ҷуброни хароҷот барои пардохти патент ҷиҳати фаъолияти меҳнатӣ мебошад. омадааст дар хабари Кумитаи тафтишоти Федератсияи Русия оид ба вилояти Амур. ҳамчунин гуфта мешавад, ки дар ҷараёни амалиёти тафтишотӣ ва чорабиниҳои оперативии фаврӣ дар ҳамбастагӣ бо кормандони хадамоти федералии амният, вазорати корҳои дохилӣ ва сохторҳои қудратии гвардияи миллии Русия шахсоне муайян карда шуданд, ки дар тазоҳурот фаъолона ширкат карда даст ба бетартибӣ заданд. дар айни замон нисбати 2 нафари онҳо бо дархости муфаттиш суд чораи пешгирӣ дар намуди ҳабсро татбиқ кардааст. масъалаи чораи пешгирӣ намудани нисбат ба дигар боздоштшудагон дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. муҳимтарин хабарҳои ин соатаи тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед.
ваксинаи оммавӣ бар зидди COVID-19 метавонад дар миёнаи соли 2021 оғоз ёбад. Дар ин бора муовини раҳбари Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ Сумия Смавинтанан хабар додааст. ба гуфтаи вай, ҳоло беш аз 20 ваксинаҳои номзадӣ аз озмоишҳои клиникиро аз сар мегузаронанд, ки баъзеи онҳо барои эмгузаронии сартосарӣ дар рӯи дунё интихоб шудаанд. натиҷаҳои назаррасро дар ин замина дар давраи аввали соли 2021 гирифтан мумкин аст. бо далели он ки антибиотикҳо ба вируси нав пас аз чанд ҳафта дар хун нопадид мегарданд, аслан сабаби набуди маҳсубияти ба даст овардашуда мебошад. механизми дахлнопазирии ҳуҷайраи алайҳи COVID-19 ҳоло пурра омӯхта нашудааст, гуфтааст Сумия Смавитан, муовини дабири кулли Созмони ҷаҳонии беҳдошт дар нишаст бо хабарнигорон. طبق معلومات سازمان جهانی بهداشت، پیش از همه واکسن باید از جانب آنهایی که در صفحه پیشی مبارزه بر ضد پاندمی میباشند، اینچنین پیرانسالان و شخصان گرفتار بیماری‌های وزنین استفاده شوند. ҳангоми гузариши маҷбурӣ ба омӯзиши фосилавӣ барои мактаббачагон дарсҳои телевизионӣ ташкил карда мешавад, гуфт муовини вазири маориф ва илми Тоҷикистон Латофат Назирӣ ба хабарнигорон дар нишасти матбуотӣ. қайд карда шуд, ки дар сурати сарзадани ҳолатҳои фавқулода аз пандемияи коронавирус омӯзиш тавассути дарсҳои телевизионӣ гузаронида мешавад. мо умедворем, ки дар кишвари мо вазъияти фавқулода рух нахоҳад дод, аммо мо дар ҳама ҳолат омодагии худро дидаем, шарҳ дод муовини вазири маориф ва илми кишвар. илова гардидааст, ки пас аз фиристодани донишҷӯён ба рухсатии иловагӣ аз рӯзи 27 апрели соли ҷорӣ дарсҳои телевизионӣ омода карда шуданд, ки дар як рӯз 2 маротиба дар телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон пахш мешаванд. таъсиси таҳсили фосилавӣ аввалин таҷриба дар амалияи миллии Тоҷикистон аст. омӯзиши фосилавӣ тариқи шабакаи интернет таҷҳизоти муосир ва шароити техникиро талаб мекунад, аммо дар минтақаҳои кӯҳии кишвар на ҳама кӯдакон ба смартфон, планшет ва ноутбукҳои шахсӣ таъмин карда мешаванд. аз ин рӯ таваҷҷӯҳи асосии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ ба дарсҳои телевизионӣ равона шудааст, иброз доштааст Латофат Назирӣ, муовини вазири маориф ва илми Тоҷикистон. кишвари Итолиё аз созишномае, ки пас аз нишасти Иттиҳодияи Аврупо қабул мешавад, розӣ аст ва тибқи он 209 миллиард евро аз фонди барқарорсозии иқтисод ба даст хоҳад овард, гуфт сарвазир Ҷузеппе Конте. ин як лаҳзаи таърихӣ барои Аврупо ва Италия аст. биниш ва иродаи мо барои ба даст овардани ин ҳадаф созгор аст, иброз дошт субҳи имрӯз дар як нишасти матбуотӣ сарвазири Итолиё. ба гуфтаи вай, Италиё тавонист хатти қарзии Иттиҳодияи Аврупоро ба 36 миллиард афзоиш диҳад ва дар вақти гуфташунӣ то онро ба 127 миллиард евро расонид. ҳаҷми кӯмакҳои мустаҳқиме аз ҷониби Комиссияи Аврупо пешниҳод шуда дар сатҳи 81 миллиард нигоҳ дошта шудааст. ин ба мо имкон медиҳад бо буҳроне, ки аз пандемияи COVID-19 ба вуҷуд омадааст, самаранок ва бо зур мубориза барем. акнун мо масъулияти бузургеро бар ӯҳда гирифтаем ва имконияти барқароркунии Италиё бо чеҳраи рӯафтодаи онро дорем. мо бояд ин маблағро барои сармоягузорӣ, ислоҳоти сохторӣ ва рушди соҳибкорӣ сарфа кунем. мо бояд бо роҳи рушди иқтисодӣ ва рушди устувор қадам гузорем, ки мо тӯли солҳо талош кардем, гуфтааст Ҷузеппе Конте, сарвазири Итолиё ба хабарнигорон дар нишасти матбуотӣ. сомиёни азиз, охирин тафсилоти муҳимтарини Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҷир шунидед. саломат бошед. барномаҳои дигари мо мустақиман ҷараён мегиранд.